салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯз квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. Эҳтиромана хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бонед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи ма хеле муҳимай ва заҳмат набошад дӯстони азиз, навора поделитсия мекарден, беҳад миннатдор мешудем. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай, фақат бо маълумоти пурра дӯстони азиз равон кунед. Рафтем навора тамошо мекунем. Инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, райони Сино, Зарафшони духонага. Квартира дар 11 этаж қарор дорад, 55 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ. бо савдош мекунанд ва об, свет, ҳуҷҷат ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳол коробка мебошад. чӣ хеле ки мебинед ҳамин намуд ҳаст. айни ҳол харидор яъне бошад, рақамошона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд дӯстони азиз. инак дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Воссе, кӯчаи Сино, 6 сотиқ замин, 2 хонаи барак дорад, бо ремонт мебошад ва боз седархона бо верандаш нопурра сохтагӣ. чӣ хеле ки дар суратҳо мебинед дӯстони азиз, ва фурӯхта мешавад бо нархи хеле арзон 115 000 сомонӣ. боз арзонам мекунанд ва свет ҳуҷҷат дорад. обаш дар кӯча мебошад, дар пеши хона гирди ҳавлин маҳкам мебошад, дарвоза ҳам дорад ва боз хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. харидор яъне бошад, рақамашона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. рақамашон WhatsApp доранд. инак дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, 6 сотиқ замин, 2 дар хона, об надорад, свет ҳуҷҷат дорад, кухни, душ дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 240 000 сомонӣ. бо савдо мешавад. гирди ҳавлин маҳкам мебошад бо семин блок. дӯстони азиз, харидор яъне бошад, рақамошон дар рӯи экран ҳастанд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. раҳмат калон дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳоти Тогул, шаҳраки Ориён, 5 сотиқ замин, 3 дар хона бо верандаш, подвал, баня, ошхона, аловхона, ҳоҷатхона, навис дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ. бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳам дорад. хона алишам мешавад бо хона дар шаҳри Душанбе. ремонти хона замонавӣ мебошад. харидор яъне бошад, рақамоша дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. рақамашон WhatsApp имо доранд. аз номи канал гап занед дӯстони азиз, ба шумо арзон мекунанд. саломат бошед, зиндаву саломат бошед. худованд нигаҳбони ҳар як кадоми мо ва шумо бошад. раҳмати калон ба дастгирии некатон дӯстони азиз. салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем дӯстони азиз, касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайка бобугира бизанед дӯстони азиз ва навора поделитсия кунед дӯстони азиз. ташаккури зиёд. рафтем навора тамошо мекунем. касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. фақат илтимос дӯстони азиз, бо маълумоти пурра рӯй кунед. инак дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар сентри Рӯдаки, Ленинский район, дар бари қасри Фарҳанг, дар назди бозори Сафина, рӯбарӯи таксиҳо ва маршруткаҳо. як хонага квартира қарор дорад дар 9 этаж, 49 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 147 000 сомонӣ. бо савдо мешавад. об, свет ҳамаша 100% ҳуҷҷатоша карда дар дастон метиҳанд. хона сохтмонаш рафтааст. чӣ гуна ки дар сурат мебинед ҳамин намуддо ҳаста. хона яъне коробка мебошад. дӯстони азиз, доми 10 этажа мешавад. харидор аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунем дӯстони азиз.
рафтем навора тамошо мекунем. дар навор хеле хонаҳои арзон мебошанд дӯстони азиз. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар назди бозори Балх. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 185 000 сомонӣ бо савдо мекунанд. дӯстони азиз, хона айни ҳоли коробка мебошад. об, свет, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳад. харидори аниқ бошед, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва заҳмат набошад. дӯстони азиз, навора падилица мекунед. инак дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Борбад 9 микрорайон рӯбарӯи бозори Сомониё назди мактаб ва беморхона. як хонага квартира қарор дорад дар 2 этаж 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи хеле арзон 157 000 сомонӣ бо савдо мекунанд. дӯстони азиз, об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад дорад ва хона ремонти фасонам дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, ташаккури зиёд барои дастгиритон. дӯстони азиз, зинда бошед. рафтем навора тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 46 микрорайон. як хонага квартира дар 11 этаж қарор дорад. 32 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 165 000 сомонӣ бо савдо мешавад. дом сохтмонаш рафта аст. доми 17 этажа мебошад. сохтмонаш айни ҳол дар 7 этаж мебошад. дӯстони азиз, харидор бошед, рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. чӣ гуна ки дар суратҳо мебинед, дом ҳамин ҳола дорад, сохтмон рафта аст. аз номи канал гап зада ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, зиндаву саломат бошед. худованд нигаҳбони ҳар як кадоми мо шумо бошанд. раҳмати калон ба дастгирии некатон. ташаккур дӯстони азиз, панотон ба худо.